дуруд хонандаи закии рӯзномаи ҷавони тоҷикистон. рустам одинев ҳастам, шуморо бо нашри нави рӯзномаи ҷавони тоҷикистон ошно месозам. имзои 15 санади нави ҳамкорӣ ва ифтитиҳои масҷиди ҷомеаи марказии душанбе. дар ин матлаб доир ба натиҷаҳои сафари амири давлати қатар шайх Тамим ибни Ҳамад Оли Сонӣ, мулоқоти ӯ бо роҳбари давлати тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ифтитоҳи масҷиди калонтарини минтақа маълумоти муфассал пешниҳод гардидааст. вақте бегонагон эътироф мекунанд. ин аз мавзӯъҳои меҳварии рӯзномаи ҷавони тоҷикистон буда муаллиф бо суоли чаро аҳли зиёи кишвар симои пешвои миллатро ба гунаи нав ҷилва намедиҳанд, масъалаеро ба риштаи таҳлилу таҳқиқ кашидааст, ки имрӯз набояд аз назари аҳли зиё дур бимонад. ин кадом мавзӯъ аст? баъди мутолиаи мавод огаҳ хоҳед шуд. хулосабарорӣ ва пушаймонӣ. хулосабарорӣ аз чӣ? пушаймонӣ аз кадом аъмол? агар донистан мехоҳед, пас сар бизанед ба маводи мазкур. он мушоҳидаи муаллиф аст аз аъмоли бархе аз одамон, ки касро водор месозад ба мулоҳиза. Соҳон Маҳмадбеков, муаррифгари ҷудои тоҷик дар арсаи ҷаҳонӣ. ин матлаб аз дастоварди навбатии варзишгари шинохта ва маҳбуби кишвар дар гран-прии душанбе 2023 қисса мекунад, ки ба сони алмос дурахшидаву медали тиллои ин сабқатро ба даст овард. Сомон дар раддабандии ҷаҳонии ҷудо дар ҷои чандум аст? аз мутолиаи ин матлаб дар меёбед. мушзани беҳамто, устоди накаунт ва дӯсти президент Эдвин Валеро. кист ӯ? кадом асрори ниҳон ногуфтае дорад рӯзгораш? чаро устоди накаунт номиданаш? динамит чӣ рабте дорад ба Эдвин? аз дӯстиаш бо президенту таҳримоти нисбаташ эълон шуда огаҳ шудан мехоҳед? 27 рақобати бебохт ва охирин рақобат. чаро охирин? ба ин ҳама суолҳо аз мутолиаи ин матлаб посух пайдо карда метавонед. кӯдакони калоншуда. муаллиф бо овардани чанд мисоле аз рӯзгори муқаррарии оилаҳо шеваҳои муносибати волидонро бо фарзандон мавриди таҳлил қарор додааст. соҳиби истеъдоди фикрӣ ва дили пок. меҳрумаест бахшида ба ҷашни камолоти Ато Ҳамдам, нависандаи халқии Тоҷикистон, ки аз ҷониби яке аз шогирдони устод омода шудааст. матлаби мазкур аз сифатҳои неки инсонӣ, ахлоқи поку ҳамидаи устод, муносибату муомилаи дилсӯзонаву беғаразонааш нисбат ба шогирдону зердастон қисса мекунад, ки намунаи ибрат аст барои наслҳои имрӯзу оянда. достони ватансозон. дар ин матлаб доир ба нашри китоби нави адиби номдор Диловари Мирзо бо номи Кайфар маълумот дода шудааст. асар аз рӯзгори яке аз қаҳрамонҳои Тоҷикистон, фарзанди бароманди тоҷик, нахустсарвари ҷумҳурӣ Нусратулло Махсум ҳикоят мекунад. агар аз саҳифаҳои ибратбахши рӯзгори ин абармард огоҳ шудан мехоҳед, пас он барои шумост. таронаи ҷавонӣ таранумгари ин айёми хушу гуворои умри инсон асту марзбони шуҷоъ намунаи аз рӯзгори ибратбахши як ҷавони ватандӯст. ин ва дигар мавзӯъҳои ҷолибу хонданиро аз нашри нави рӯзномаи ҷавони Тоҷикистон пайдо ва мутолиа карда метавонед. моро ҳамчунин дар шабакаҳои иҷтимоии Telegram, Facebook, Instagram ва YouTube пайгир бошед.